و کسکسوفا سمینا میتی ассалому алайкум мардуми тоҷик бародару апа харо созе хубе хайди дева духтаракои ёш сари лич мин юбка ҳақоратои бемаъне тоҷик ё винават нестам мавдури азиз ёра падару модарошон винаватан ёра акау додарошон винаватан ба хотире ки падару модар бояд камакак фарзанда нигаҳ кунад тарбия кунад ки дар кадом роҳ рафтестай муроҷиати ман ба падару модару бародару акаҳо ами хоҳаро апоотона духтаротона фарзандотона камакак нигаҳ кунед ки рӯз дар гиҷо мегарданд шав дар гиҷо мегарданд и дар кадом сайто мегарданд мо алҳамдулилло якум очрат мусулмонем дуюм очрат тоҷикем ай рисорам гузарондем ай американсорам гузарондем аллоҳ ҳамамо ҳидоят кунад. Салому алайкум мардуми ғариб, бародарои тоҷик, бародарои хунукзадагии сози хубе, бародарои азиз, Москва метро Теоплистан 4 этаж, номро дар тури экран, ҷои худмонай метавонед марҳамат барои ҳиҷома, тамоми намуди боро, барои васпалини, барои ҳамхобагӣ зиёд кардан, барои хунукӣ ҳастай. Метавонед ки иншааллоҳ барои набадили пир ҳиҷоматон кунад акам, дар хизмати шумоем. Максимален дастгирӣ, кадомаи подписаться карда нестем, марҳамат ҳамҷа мебояд подписаться, лайк абзане беҳтар мешавад. Салому алайкум. Чора ки дидестен ҳиҷомашо мекунем. Не бародара ҳиҷома кардем, машааллоҳ беҳтарин хумуш бромодисе. Акаҷон чикари чикари сехта? Бародара чӣ гуфтани? Бародаро ки ҳиҷома кардам, биям бароҷа арзонтар мисоки бачаи хуба ҳиҷома кардам. Марҳамат бародари азиз, биё иншоаллоҳ мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. Ҷон чикари кардед? Чикари сехта? Марҳамат кунед бачаҳо.